баромади олимпичиёни тоҷик дар Токио аз риштаи бокс шурӯъ шуд. Дар як рӯз ду варзишгарони мо баромад доштанд. Баҳодур Усмонов дар вазни то 63 кг ва Шаббос Неъматуллоев дар вазни то 81 кг. барои анҷом додани размҳои бокс кумитаи тадорукот варзишгоҳи Кокугикан аренаро интихоб кард. Аслан варзишгоҳи Кокугикан аз ҳисоби баргузории рақобатҳои сумо намуди муҳорибаҳои анъанавии ҷопонӣ машҳур аст. аммо аввалин шуда бар ринги варзишгоҳи Кокугикан на ин ки Шаббос ва ё Баҳодур, балки дигар намоянда аз Тоҷикистон қадам гузошт. аввалин бор дар таърих довар аз Тоҷикистон рақобати мушзанонро дар бозиҳои олимпӣ ҳакамӣ кард. Он ҳам бошад довари дараҷаи байналмилалӣ Мансур Муҳиддинов гашт. Муҳиддинов аз ҷониби як гурӯҳи махсуси кумитаи байналмилалии олимпӣ ба марҳилаҳои интихобии Африқо ва Аврупо барои бозиҳои олимпӣ даъват шуда маҳорати баланди доварӣ нишон дод ва пас аз он ӯро дар қатори 36 доварони дигар ба бозиҳои олимпии соли 2020 дар Токио даъват карданд. ин ҳам як нишонаи дигари рушди варзиш дар кишвар аст ки дар баробари варзишгарон маҳорати мутахассисони соҳавӣ низ ба талаботҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ гаштааст. акнун навбат ба варзишгарон расид. Баҳодур Усмонов чемпиони Осиё дар вазни то 63 кг зидди варзишгар аз Доминикана Леонел Сантос Нуньес ба ринг баромад. таҷрибаи калони Баҳодур ки ҳамчунон ду рақобати касбӣ дар корномааш анҷом додааст аз ибтидо эҳсос мешуд. қадди рақиби Баҳодур баландтар ва дастонаш дарозтар буд, аммо Баҳодур муборизаро бо салоҳият сохта дар масофаи наздик бештар кор кард ва ин ба варзишгари тоҷик суд овард. 4 доварон тарафдори ғалабаи Баҳодур ва як довар ҷонибдори рақиби ӯ шуда бо ҳисоби 4-1 Баҳодур Усмонов пирӯзӣ ба даст овард. салом алейкум ба ҳаматони азизон. эҳсосота ҳеҷ ка ҳис намекунам бигайр сапени ин варзишгар. хай якум круг гузаштем, тайёрӣ ба дуюм круг бирдем. Якум кругам сапени бениҳоят сахт буд. мо дидем қати устодам чӣ хел кор мекунам, мо противамон тайёрӣ дидем. хай худо ба шукр соз гузашт, без травма, без ягон чи. мо рӯзи круги дуюм, рӯзи 31 бо ҳамроҳи ҳозир кадомиш мебара байна бокс мехна кадомиш кадомиш брида рӯзи 31 қатима ҳозир амро баъд ма тамошо кунем. ҳама варзишгарон қарори кор бударчи. бо гузашти як рақобат пас аз Баҳодур, Шаббос Неъматуллоев варзишгари мо дар вазни то 81 кг ба майдон зидди варзишгар аз Чин Дасянг Чен баромад. дар раунди аввал варзишгари мо муқобилияти хуб нишон дода натавонист, аммо дар раунди дуюм дар чанд ҳуҷуми хеш Шаббос зарбаҳои сахти нишонрас ба рақиб зад. раунди дуюмро ба қавли Шаббос гирифт, аммо дар баробари ин довар барои чанд дафъа вайрон кардани қоидаи мушзанӣ дар масофаи наздик аз Шаббос имтиёз ситонид, аммо қоида вайронкуниҳои зиёди Ченро доварон сарфи назар карданд. дар раунди сеюм аз сабаби хастагии варзишгарон рақобат чандон ҷолиб нагардид. ниҳоятан 4 доварон Ченро ғолиб донистанд. як довари дигар бошад ба варзишгарон имтиёзҳои баробар дод. 4-0 Шаббос Неъматуллоев дар аввалин баромадаш дар бозиҳои олимпӣ мағлуб гардид, аммо баромадӣ арзанда нишон дод. ҳамин тариқ дар даври 8 ниҳоӣ Баҳодур Усмонов санаи 31 июл бо варзишгар аз Узбекистон Элнур Абдураимов вомехӯрад. бояд қайд кард ки рӯзи 29 июл мушзани дигари мо Сиёвуш Зуҳуров ки дар даври аввал дар натиҷаи қуръакашӣ озод баромад, бо варзишгари фаронсавӣ Мурод Алиев ба набард мебарояд. меҳровари кишвар Сайнурдин Амиршоӣ, Токио, ҷопон.